ҳамасола дар давраи таътили тобистонаи мактаббачагон муассисаҳои таълимӣ мавриди таъмиру тармим қарор мегирад. Бо ин мақсад аз ҳисоби буҷети ҳокимиятҳои маҳал садҳо ҳазор сомонӣ ҷудо мегардад. Илова ба ин волидони хонандагон дар корҳои ободонӣ, таъмири муассисаҳои таълимӣ ва бунёди синфхонаҳои иловагӣ ҳиссагузорӣ мекунанд. муассисаи таълимии рақами 2 ноҳияи Кушониён бо фарогирии 930 нафар хонанда фаъолият мекунад. маъмурияти ин муассисаи таълимӣ бо дастгирии падару модарон ва ҳукумати маҳал то имрӯз синфхонаҳои таълимиро пурра аз таъмир баровардаанд ва айни ҳол таъмири қисмати берунаи бинои таълимӣ идома дорад. таъмири синфхонаҳои муассисаи таълимии рақами 5 ноҳия низ бо дастгирии кумитаи падару модарони назди таълимгоҳ бо маром идома дорад. тибқи иттилои сарвари муассиса то имрӯз 90% корҳо ба анҷом расонида шуда, то оғози соли нави хониши 2020-2021 ки санаи 17 август пешбинӣ гардидааст, пурра муассиса ба қабули хонандагон омода мегардад. айни ҳол муассисаи мо пурра аз таъмири ҷории дохили бинои муассиса аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст ва ҳамин таъмире ки дида истодаед бо дастгирию кӯмаки бевоситаи падару модарон амалӣ гашта истодааст ва мо бо боварӣ комил гуфта метавонем ки ба соли нави таҳсил муассиса ба пуррагӣ омода мешавад ва хонандагонро бо сари баланд ба муассиса қабул менамояд. айни ҳол дар қисмати беруни муассиса таъмир рафта истодааст ва бо рангу бори ҳозиразамон гирду атрофи муассисаро аз нав таъмир карда истодаем ва ният дорем ки то оғози соли нави таҳсил ва пуррагии беруни муассисаро ҳам аз таъмири ҷорӣ барорем. чунин омодагии хуб ба соли нави хониш дар таълимгоҳҳои рақами 55 ва 3 ноҳия низ хуб роҳандозӣ гардидааст. илова ба ин дар назди ин муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии соҳибкорон сохтумони синфхонаҳои иловагӣ ҷараён дорад. дар муассисаи таълимии рақами 55 ноҳия бунёди 2 синфхонаи иловагӣ барои 50 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст. ба иттилои сарвари муассиса, корҳои таъмиру тармим ва бунёди синфхонаҳои таълимӣ бо дастгирии соҳибкорон ва кумитаи падару модарон сомон дода шудааст. ёдрас мешавем ки ин синфхонаҳои таълимӣ дар арафаи соли нави хониш мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. муассисаи таълимии рақами 3 ноҳияи Кушониён ҳамасола бо фарогирии 1728 хонанда фаъолият мекунад. дар ин таълимгоҳ норасоии ҷойи нишаст ба мушоҳида мерасид. инак бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ 4 синфхонаи иловагӣ бо фарогирии 240 хонанда дар дубаст бунёд гардидааст ки ин ташаббус мушкилоти норасоии ҷойи нишастро дар ин муассиса аз байн мебарад. айни ҳол дар муассиса таъмир рафта истодааст. 80% дохили таъмири биноҳои синфҳо ба анҷом расид. дар асоси қарордоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии соҳибкорон дар назди муассиса 4 синфхонаи иловагӣ кушода шуд. дар кушодани ин синфхонаи иловагӣ соҳибкорони ба нангу номус саҳмгузорӣ карданд. дар бораи таъмири муассиса бошад аз ҳисоби кумитаи волидайни падару модарон маблағгузорӣ ба қадри ҳол рафта истодааст. ният аст ки то 1 август муассиса ба таҳсил омода мешавад. дар дигар муассисаҳои таълимии ноҳия низ таъмиру тармими қисмати берунаи биноҳо идома дорад. аҳли маорифи ноҳияи Кушониён дар ин самт ҳадафмандона кор мебаранд ва назди худ мақсад гузоштанд ки соли нави хонишро бо омодагии ҳамаҷониба истиқбол намоянд. ноҳияи Кушониён яке аз ноҳияҳои калонтарини вилоят маҳсуб меёбад. дар ин ноҳия зиёда аз 59 муассисаҳои таълимӣ арзиҳастӣ дорад ки айни ҳол дар ҳамаи муассисаҳо таъмир рафта истодааст. ба иттилои масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Кушониён то соли хониш зиёда аз 50 синфхонаҳои иловагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. маъруфи назирии Искандари Давлат, Намузали Эргашев, ахбор аз ноҳияи Кушониён.